фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи вазири мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Шералӣ Мирзо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Шералӣ Мирзо бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи вазири мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 23 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини якуми вазири мудофиа сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Собирзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Собирзода Эмомалӣ Абдураҳим бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми вазири мудофиа сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 23 январи соли 2025. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 23 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини вазири мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ақибгоҳ озод намудани Саидзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Саидзода Бобоҷон Абдуқодир бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ақибгоҳ озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 23 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Бек Сабур. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Бек Сабур бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 23 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи сардори донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Шоҳиён. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Шоҳиён Абдусаттор бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 23 январи соли 2025 дар бораи аз вазифаи директори институти масъалаҳои об, гидроэнергетика ва экологияи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон озод намудани Амирзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Амирзода Ориф Ҳамид бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори институти масъалаҳои об, гидроэнергетика ва экологияи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Маҷидзода Аҳлиддин Абдулҳай бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори раёсати мудофиа ва тартиботи ҳуқуқии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 23 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи вазири мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Собирзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам Собирзода Эмомалӣ Абдураҳим вазири мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 23 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини якуми вазири мудофиа сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Саидзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам Саидзода Бобоҷон Абдуқодир муовини якуми вазири мудофиа сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 23 январи соли 2025.
қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 23 январи соли 2025 дар бораи сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани исфандиёри саъдулло. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад исфандиёри саъдулло сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 23 январи соли 2025 дар бораи сардори саридораи ҳифзи сирри давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Шералӣ Мирзо. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Шералӣ Мирзо сардори саридораи ҳифзи сирри давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 23 январи соли 2025 дар бораи сардори донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Сафарзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Сафарзода Хуршед Сафар сардори донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон.